салом ба тамошобинони барномаи интернети мо ки ном дорад имшаб лайв. ин барномае аст ки пайвастагӣ дорад бо нафарони машҳур, бо нафароне ки на танҳо дар соҳаи мусиқӣ ҳастанд, балки дар дигар соҳаи фаъолияти ҷамъиятӣ. Ва имрӯз тамошобинони азизи мо дар меҳмонии мо яке аз нафарони воқеан машҳур, ин нафарро ҳамагон мешиносанд, роҳбари гурӯҳи Фарзин, солисти гурӯҳи Фарзин Ҳабиб Акимов. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи мо. Имрӯз бисёр шод ҳастем ки моро ҳамроҳӣ кардед. Саломат бошед Муборис. Салому дуруди худро ба кулли тамошобинони барномаи имшаб ва сомонаҳои интернетӣ ба ҳамаи шумо мерасонам. муошират барои шумо чист? селфи, интернет, шабакаҳои иҷтимоӣ, лайк, фоловер, машҳур будан. Мегафон ин раванди мураккаби серпаҳлу буда, ҷиҳати муқаррар намудан ва рушди тамосмиёни одамон, муошират байни шахсӣ ва чӣ? Бо тарофаи нави биё фаъол бош, мессенҷерҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ белимидро дарёфт менамоӣ. Бо 3 гигабайт интернет ба дигар сомонаҳо ва 500 дақиқа барои занг задан дар дохили Тоҷикистон. Танҳо бо 99 сомонӣ дар як моҳ. фаҳмо. Мегафон аз ту оғоз мегардад. гурӯҳи Фарзин соли 1999 ташкил ёфта буд. Чӣ гуна дар муддати якчанд моҳ шумо тавонистед дар тамоми ҷумҳурӣ машҳур шавед? Зеро он вақт мисли имрӯз интернет набуд ки як чизро мемондию пагоҳ мехести ки аллакай машҳур шудаӣ. Он вақт машҳур шудан воқеан ҳам душвор буд. Масалан 10 карат 20 карат аз ҳозир душвор буд. Вале шумо тавонистед ки як коре кунед ки умуман бо мусиқии нав, бо тарзи нав тамоми Тоҷикистонро ба ҳайрат гузоштед. Чӣ гуна ин кор амалӣ шуд? ҳанӯз солҳои 98 ман дар гурӯҳи эстрадаи западный квартал сарояндагӣ мекардам. Дар он ҷо Фирӯз Ҳакимов ҳам навозанда буд. Гурӯҳи западный квартал асосан равияи самти эстрадияш рок буд, мусиқии рок менавахт ва ман ҳам сарояндаи сурудҳои рок будам. Сурудҳоро ба забони англисӣ бисёртар месурудам ва ҳамон хеле боварӣ надоштам ки муддати кӯтоҳ мегузараду, яъне як гурӯҳи ташкил мекунем ки чунин машҳурияти девонавор меорад. Умуман дар фикрам набуд ва ҳамин соли 98 гузашт. Мана аввалин бор вақте ки дар рӯзи таваллудам буд, 21 ноябр соли 99 дар яке аз замин кафеҳои хурди ҳамин душанбе нишаста будем. Фирӯз ҳам ҳамонҷо иштирок дошт. Фирӯз гуфт ки биё якҷоя ҳамин як гурӯҳ кунем, сурдои тоҷикӣ фақат. Ҳамин дуэт мешаваду зиёд одам несту, ҳардумон суруд мекунему, мана такмили мусиқиро худамон мекунем якҷоя ва пешкаш мекунем. Ба фикрам зуд мешавад, идеяи нағз дорам. Гуфт як навоварие дар эстрада мешавад, барое ки як стили нав пешниҳод мекунаму ба шунаванда шояд маъқули ҳамагон гардад. Ин ҳамон стили мегуфтагии Фирӯз, ин технозарб буд. Бори аввал кардем ва мана соли 99 ки мо корро сар кардем, аввалин суруде ки мо такмили мусиқӣ додем якҷоягӣ, ин суруди халқии Боронак буд. Боронак меборад имшаб. Суруди Боронак меборад имшаб суруди халқист. Ба фикрам намедонам Фирӯз дастрас карду. рубоиҳои ин суруд халқӣ аст. оҳангашам ба фикрам халқӣ аст. барое ки ман ҳамин суруди Боронакро дар хурдиам дар ким куҷо гӯш карда будам, камтар оҳангаш дигар буд. ин тавр буд: боронак меборад, дилакам менолад, аз хотири ту ёр ҷонам ҷигарам. ҳаминро мо камтар дигаргун кардем. боронак меборад имшаб рақсӣ кардем ва ҳамин такмили мусиқии Фирӯз бисёр маъқули ҳамагон гардид. Масалан таронаро сабт кардед, чӣ қадар вақт гузашт ки шумо аллакай ҳис кардед ки суруд воқеан ҳам машҳур аст? вақти ҳамин суруд пеш аз ҳамин як чизро гуфтан ҳаминро қайд карда будам ки вақти ҳамин суруд баромад, ман одами тасодуфӣ шудам дар эстрада. ҳама одамон ҳар гап мегуфтанд, ин фарзанди фалоне аст, ин аз он тараф аст, ин
ҷияни кадом сароянда аст, ин вай аст, он вай аст. Ҳама фикр мекард ки кадом одаме ки пушти сарояндагӣ дорад, ягон поддержка дорад, дастгирӣ дорад ва дастгирӣ дорад ки ин рӯи саҳна баромада истодааст ва суруди нағз кардаасту. Лекин аммо намедонистанд ки ин ман одами тасодуфӣ, ин ман будам ки дар эстрада пайдо шудам ва бори аввал суруд хондам ки яку як бора ҳамин суруд такон дод ва машҳур шудам. Дар муддати як ҳафта. Як ҳафта тамоми кассета мефрӯхтанд. Бале, дар магнитофонҳо буд, магнитофонҳо, кассета ҳамин дар нуқтаҳои бозор, он вақт бозори Саховат буд, бозори 82 буд, бозорҳо бисёр, бозори Шомансумани Зелёни бозор, дар ҳамин ҳама бозорҳо нуқтаҳои кассетафурӯшӣ буд. Дар ҳама ҷо суруди боронак дам ба дам без остановка гуфти Файрӯз ҳамин мерафт. Фақат таъссуротҳо чӣ гуна буданд? Ман бовар кунед, он вақт бори аввал дар телевизион баромад накарда будам. Ин суруд вақти баромад худ аз худ машҳур шуд. Ин сурудро як шахс аз мо гирифта буд, фанати мусиқӣ буд, кассетафурӯш буд. Ҳамин сурудро дар магнитофон запис карда додему, баъд ҳамон бозор ба бозор ба фикрам пур кардам ин суруда, ҳамон одам. худи ҳамин суруд дар мобайни як ҳафта дар тамоми бозорҳо, дар тамоми дуконҳои ки кассета мефурӯхтанд мусиқӣ, дар ҳама ҷо садо дода такон дод. Ҳамагон ба фикрам мегуфтанд ки инҳо чеҳраашон чӣ гуна аст? Намедонистам. Ман дар ҳамон бозор мегаштам, ҳамин суруд рафтӣ хандаам мегирифт, одамо ҳама гӯш карда ин фалони аст, ин фалони. Якум гуфтанд аз Хуҷанд аст ин одам. дуюм бор гуфтан аз ғарб омадагӣ, ин одами душанбе нест. Баъд гуфтан бадахшонӣ аст. ҳар ҷо мегуфтан. Яке ман худам медидам ҳамин сабтое ки ҳамон хондагиам дар бозорҳо садо медод. аз як тараф бисёр хурсанд мешудам, аз дигар тараф ҳайрон мемонӣ ки мана худи сароянда дар назди онҳо гаштааст. Дар бозор дараст. Намедонам ки ин худи ӯ аст. Ва ҳамин як ҳафта бисёр машҳурияти калон овардам ин суруд дар тамоми ҷо. Баъд дар мошинҳо бисёр кассета мемондану гӯш мекардан. Ба телевизион баъдан кай даъват кардан? Бо Фирӯз вақти ин суруди Боронакро сад кардем, ҳамин дар бозорҳо паҳн шуд, худ аз худ мисли ҳозиране ки як сурудро гирию промоушн талаб кунаду премьера кунию ва ё клип кунию, он вақто тамоман дигар буд. Ҳамин суруди як нафар тасодуфӣ ба кассетаи худ сабт кард, баромаду гирифт ба ҳамагон дод, дигар баъд аз як ҳафта дар ҳама ҷо паҳн шуд ин чиз. Баъдан ба телевизион шуморо даъват карда. Вақте ки суруди духтари Ванҷӣ буд, баромад боз як суруд дигар ҷунбон ҷунбон суруди халқиро гирифт, ремикс кард. Фирӯз ба як самти услуби тарона будин? ҷунбон ҷунбон. Ҷунбон ҷунбон. Ҳамон вақто буд. Баъд Раҳматулло Камолов аз телевизиони Тоҷик моро ба барномаи худ Гули Маҳтоб даъват кард. Раҳматулло Камолов ин аз телевизиони Тоҷик буд. Бисёр барномаи хуб буд. Ёдам аз савол ҷавоб буд. Ҳамин дар студия ҷавонҳоро таклиф кардан. Бори аввал вақте ки сурудҳо машҳур шуданд, мо бори аввал дар телевизиони Тоҷик дар барномаи Гули Маҳтоб чеҳраи моро нишон доданд ва одамои тасодуфие дидану ҳама. ҳамон шаб барнома рафт, паго аз хоб хестед, ба кӯча баромадед. Чӣ гуна буд? Ба кӯча ранги одам баромадам. Баъд сар шуд, оста сар шуд. Баъд ба дигар барномаҳо даъват кардан, ба консертҳои соли навию идона даъват мекардан, баромад мекард. Баъд ҳамин хел чеҳраро шинохтану ва бисёр ҷо фаҳмидан ки садои кист, ки мехонад ин сурудоро ва шинохтан. Вақте ки машҳур будед, масалан дар бисёри гурӯҳҳо нигоҳ мекунем ки доим солист машҳур аст, яъне ки солист умуман машҳур мешавад. Вақте ки аммо шумо дар дилхоҳ ҷое ки ҳунарнамоӣ мекардед, ҳамроҳи шумо Фирӯз намегӯм, Фейрӯз Ҳакимов буд. Як ҷое шумо ҳунарнамоӣ мекардед доимо, яъне ки ҳар дуятон шумо машҳур будед. Вақте ки Фарзин мегуфтӣ, танҳо солист не, барои ки дуэт буд. ҳам Фейрӯз пешаи чашмат меомад, ҳам Ҳабиб меомад. Дуэт буд, дуэт. Ва вақте ки
як муддате шуд ки шумо хомӯширо интихоб кардед ё таваққуф кардед мо инро намедонем барои мо ин чиз торик аст ва ҳамагон гуфтанд ки гурӯҳи фарзин барҳам хӯрд пароканда шуд умуман айби ки буд ё ки сабаб дар чӣ буд ки чунин гурӯҳи овозадор яъне ки фаъолияти худро қатъ намояд ростиро гӯям бо фирӯз амин фарзин хеле заҳмат кашидем хеле кор кардем ва сурудо кардем дар бисёр ҷойҳо баромад кардем дар барномаҳои байналмилалӣ мана садои осиё голос азия дар алмату соли 2000 баромад кардем ҳеҷ гоҳ дар талоши шӯҳрат набудам машҳурам машҳуриятам на он қадар мехоҳам машҳуриятро оддӣ мехоҳам оддӣ зиндагонӣ ба сар барам мисли ҳар як шахс намедонам байни мо фирӯз ки фирӯз бисёртар одами тиҷоратӣ аст бисёр мехоҳад даромад дошта бошаду мана масалан суруд кунаду аз суруд бисёр манбаъ фаъолияташ фоидаву даромад гирад вале шояд даромад кам шудме чӣ шудме ҳамин вақтҳои охир фирӯз камтар саркашӣ карду гуфт ки ҳамин кор он қадар дар кор нест ба фикрам баъд худи фирӯз ки ба кино ҷалб шуд мусиқӣ барои киноҳо мекард ва бо роҳи худ рафт ва дар радио кор карду ман бо корҳои худам машғул будам рости гапро гӯям байни мо ягон ҷанҷол ягон гап шудагӣ нест ҳамихел байни мо як хунукия пайдо шуд ки ҳамихел ҷудо шудем ҷудо шудему ман солҳои баъд аз консерти синемо буд соли 2004 вақте ки дар кохи борбад охирин консертамон шуд баъд аз ҳамон оста оста ҳамихел як дилхунукия байни мо пайдо шуду оста оста кандем аз якдигар рости гапро гӯям баъд ман баъде ки дидам ки фирӯз бо корҳои худаш машғул аст ва он қадар ҳавас надорад як-ду бор гуфтам ки ягон суруд кунем фирӯз бисёртар мехост ки маблағ пайдо кунад аз кори кардагиаш аммо масалан дар кохи борбад консерт мондан кори осон набуд он вақтҳо дар кохи борбад консерт мода дидед фикр мекунам маблағи зиёд кор кардан мумкин буд маблағи зиёд кор кардан дар он вақтҳо солҳои 2000 то ҳамин 2004 мо барои ки чиптаҳо на он қадар қимат буд ман фикр мекунам он нархҳое ки ҳозир дар консертҳо нархҳои консертҳо ҳаст он давраҳо набуд ва даромади ин қадар зиёд ҳам набуд бисёр вақтҳо мо хай аз консерт даромадам намегирифтем консертҳои дабдабано пури одам лекин вақте ки мана ҳисоб китоб мекардан он ташкил чиқадар мегирифтед агар бо ҳозира маблағ агар ҳисоб кунем аз консерти 2003 ҳам 2003 буд ё 2002 буд аз як консерт фақат ба пули ами 3000 сомон буд ин қабул ба фикрам аз як консерти калон 3000 сом фоидаги дар он консерт фоидаи консерт не ташкил кунандагон ба ман додам ташкил кунандагон одамо дар он ҷо ҳатто чипта намеёфтанд билет намеёфтанд росто меистоданд бисёри ташкил кунандагон касал доранд ки баъд аз консерт баъд афсонагӯӣ сар мешавад имрӯз муносибати шумо ҳамроҳи фейрӯз чӣ гуна аст салом алейк пурсипос тамом гуфтани нестам рафту биёд доред масалан дар ягон ҷо мешавад ки хӯрок шом мехӯред як ҷоя ҳамсӯҳбат мешавед ягон бо фейрӯз не фирӯз ба фикрам хонашин ва аз хона намебарояд яъне ки шумо айни замон чунон муносибат доред ки мисли нафарони бегона ё шинос рости бегона ҳозир шинос умуман кор бошад масалан ягон кор бор бошад бо якдигари гап мезанем пурсипос аҳволпурсӣ умуман дар мо нест ҳозир умуман нест барое ки фирӯз умуман дар дунёи худ зиндагӣ мекунад як чорчӯбаи худ дорад ҳамихел дар ҳамон ҷо аст умуман бо мусиқии худ бо зиндагии худ овора аст ва намедонам доираи дӯстони худро дорад ҳозир ман намедонам шумо дар доираи дӯстони фирӯз нестед дар фейсбук ҳастам дар инстаграм дар фейсбук ҳастам дар зиндагӣ не дар зиндагӣ умуман агар зарурат биёяд ҳамсӯҳбат мешавем зарурат биёяд ягон кор шавад шояд ҳамкорӣ кунем ҳамкорие ки масалан аз он фирӯз ягон фоида мебинад
фаҳмо. Шумо дар яке аз мусоҳибаатон гуфта будед ки тарҷумаи номи гурӯҳи Фарзин ин гурӯҳи овозадори Queen мебошад. Солисти ин гурӯҳ Фредди Меркюри аст, аслан форс буд ва номи асосияш Фаррух аст. ин камтар иштибоҳ шудагӣ ба фикрам ин интервюро Фирӯз додагӣ аз номи ман гуфтагӣ ин гапи ман не. Ва Фирӯз гурӯҳи Queen-ро нағз мебинад. Фарзин ин шатранҷи шоҳмот. Ё ки шумо асосан монанд кардед гурӯҳи монанд кардагӣ барое ки ҳамин номи Фарзинро Фирӯз аз куҷое ёфта баромад, намедонам ки ба ӯ тавсия дод. Фирӯз монда буд. Яъне ки аз он шодиянте ки роҳбари гурӯҳи шумо Фирӯз буд. Асрори якду чизро ба шумо гӯям ҳозир бо ноодамӣ мешавад нисбати ман. Барои чӣ ноодамӣ мешавад? Шояд одамо хафа шаванд Не барои чӣ? Гуфтан лозим аст. Коммерческий директори Фарзин ман будам. Шумо будед директори тиҷоратӣ? Да, тиҷоратӣ. Ҳамин ҳамаи масъалае ки расходое ки амун мешуд ин тараф он тараф ман ба гардан гирифта будам. Асосан хай сурудам мекардам, худам суруд меёфтам, мекардем якҷоя такмили мусиқиро якҷоя мекардем, лекин асосан он чизое ки ягон ҷо маблағ гузоштан дар кор буд, ман ба зимма мегирифтам дар он вақт. Барои ҳамин асосан Фирӯз дар кали ман мезад. Маблағро баробар тақсим мекардед ё ин ки ман умуман маблағ намеёфтам аз Фарзин. Умуман кам меёфтам. Ман вақти ман машҳурият доштам, рости гапро гӯям, аз машҳурияти ман бисёриё истифода мебурданд, маблағро дигар одамо соҳиб мешуданд. Фирӯз шояд мекард, ман намедонам. Фирӯз бисёр сару кор дошт бо он ташкилкунандагону чиз, лекин рости гапро гӯям, ман барои як кайфияти худ бошад як девона будам да. Барои кайфияти худ. Ин аз он шодиянте ки шумо даромади иловагӣ доред? Доштед? Ман дар кор мекардам дар як корхонаи хуб. Яке даромади хуб доштед? Даромади нағз буд, хаёзи буд дар он вақто. Ман дар идораи сафорат кор мекардам. Сафорати Амрико кор мекардам он вақт ва ҳамин сарояндагӣ вақти холӣ ба мекардам. Умуман ман ҳамин рӯзои шанбе бозор дар студия сарф мекардам. Ягон баромад мешуд шанбе бозор ки рӯзи истироҳат буд барои ман бисёртар рӯзи истироҳатамро ба кори дӯстдоштаям сарояндагию мусиқӣ сарф мекардам умуман. Что для вас общение? Селфи, интернет, соцсети. Лайки, фолловеры, популярность. Конечно, Мегафон. Это сложный многоплановый процесс установления и развития контактов между людьми, межличностное общение и группами межгруппов. Чё? С новым тарифом «Включайся, общайся» ты получишь безлимитные мессенджеры и безлимитные социальные сети, а еще 3 гигабайта интернета и 500 минут на вызовы по Таджикистану. И все это за 99 самани в месяц. Понятно. Мегафон. Все начинается с тебя. Чанд сол пеш дар яке аз баромадҳои шумо дар сурати сол дар ҳамон клавишҳо чӣ хеле ки бегӯянд офизон репери машҳур Исмоил Исмоилов бозӣ мекард, дар он ҷо навозандагӣ мекард. Ӯ ҳам дар гурӯҳи Фарзин буд ҳамон замон. Исмоил ҳанӯз вақтҳои ҷавонияш аввалин бор вақти репер шуд бо Фирӯз сару кор дошт. ҳамчун намедонам Фирӯз мегӯяд шогирдам буд, шояд шогирдаш бошад. Якҷоя ҳамин кор мекардам, бисёр медидам Исмоилро, ҳамроҳи мо дар консертҳо моро бо мо мегашту, дар бисёр консертҳо чӣ дар суруди сол буду, чӣ дар дигар ҷойҳо вақти баромад Исмоил моро ҳамроҳӣ мекард ва дар саҳна бо мо буд. Дар сомонаи интернет як акси шуморо дидем ки бо котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Кандализа Райс вохӯрӣ доштед. Таърихи ин аксро мегуфтед, дар куҷо бо он нафар вохӯрда будед шумо? вақте ки дар сафоратхонаи Амрико кор мекардам, соли 2004 буд, дар ёдам нест, 2003 буд ба фикрам, 2004 2005 котиби давлатии Амрико Кандализа Райс ба Тоҷикистон ташриф оварда буд ва сафоратхонам омада буд ва дар он ҷо мо ҳама коркунони сафоратхона бо ӯ даст ба даст салом кардем, пурсупос кардем ва аз аҳволу ҳоли аҳволи мо пурсид. Дар он ҷо як акс гирифта будем. Он акс ҳаст то ҳозирро ва бисёриё пурсон мешаванд чӣ алоқамандӣ дорӣ бо Кандализа Райс. Ягон алоқамандӣ нест, танҳо акси кор, як салом алейк кардем,
пурсупос кардем. фаҳмо. соли 2001 шумо дар давлати олмон бояд консерт баргузор мекардед, аммо ин консертро ташкилкунандагон баъдан иҷозат надоданд ё ин ки кадом ҳолате шуда буд ки сару садоҳо нисбати ин консерт зиёд буд, аммо консерт воқеан ҳам консерти калон буд ва нафарони зиёдро ҷамъ кард ва то ин замон мегӯянд ки чунин консерти калон дар хориҷ ягон сарояндаи тоҷик ҷамъ накардааст. Рост аст ё ин ки не? барои соли 2001 шояд рост бошад, барое ки умуман дар соли 2001 ман ёд надорам ки медонам ки Далер Назаров берун аз марз бисёр консерт медод дар он вақтҳо ва боз фикр мекардам консерти як консертам буд ҳамун солҳо Давлатманд Холов ба фикрам ҳунарманди тоҷикам консерт дода буд дар Аврупо дар ҳамун солҳо буд ва мо консерт додем. Соли 2001 ба мо аз Олмон як шахс ба тамос баромад. Андрей Полюх, вай собиқ шаҳрванди Тоҷикистон аст, худаш аз Тоҷикистон буд, дар Олмон зиндагӣ мекард ва бисёр корҳои продюсерӣ мекард дар он ҷо, консерт ташкил мекард. Олмониҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ карданд ва ба Олмон ҳиҷрат карданд, онҳо дар як сол як маротиба дар ҷамъомади ҳамватанон ҷамъ мешаванд ва ташкил мекунанду ва ҳамин хурсандӣ мекунанд, ҳамчун фестивал як Тоҷикистонро ёд мекунанд, мусиқии тоҷикӣ мемонанд, рақсу бозӣ, мана таомҳои миллии тоҷикиро мекунанд, Тоҷикистонро бо хубӣ, бо мана самимӣ ёд мекунанд онҳо. Ба ин ҷамъомат, ба ин фестивал моро даъват кард ва гуфт ки консерти шуморо баргузор мекунанд дар Олмон ва дар бораи маблағ ҳеҷ чиз маълумот набуд умуман. баъд вақте ки гуфтем контракт мекунем, ҳамин маблағи консертро муҳокима мекунем, гуфтем ки Андрей гуфт ки ман ба шумо аз ин чорабинӣ маблағ додан наметавонам, барое ки консерт дар ин ҷамъомат на он қадар мо пул бисёр кор мекунем. Гуфт ки ман ба шумо як кор карда мекунам, сабти шуморо дар Олмон, диски шуморо дар Олмон, албоми шуморо мебарорам ва ба шумо 500 диски онро ҳадия мекунам. дар Олмон сабт кардем чанд суруди, сабт не мастеринг, асари нав, сурудҳоро тоза кардем. Сурудҳои сабт кардагиро ба Олмон бурдем, дар як студия дар ҳамон ҷо мастеринг кардам. Дар муддати ҳам як кӯтоҳ, намедонам чанд ҳазор диск баровардам. Дигар дискҳоро дар Олмон ба фурӯши продюсер доду, мо ба 500 диск ҳадия кард. ҳам бовар кунед, ҳам 500 диск аз Олмон вақти омад, ягонташ ягон фоида навард, ҳамаш туҳфа буд. Ба ҳама туҳфа кард. 500 диск ба ҳама туҳфа рафт. 500 диск ба ҳама туҳфа рафт? Коробка додему ҳамун. Чанд ҳазор одамро ҷамъ кардин консерт? Рост дигар вақте ки мо соли 2001 мо 8 сентябр ба шаҳри Мюнхен фаромадем аз тайёра. Моро пешвоз гирифтанд. Рафтем ба шаҳри Нюрнберг рафтем, ки Нюрнберг ҳамун ҷои студияе буд ки мо дар он ҷо бояд сурудҳоро мастеринг мекардем. 11 сентябр буд ки дар Амрико террористический акт шуд. Бале, дар ёдам аст. Он ду биноҳои баландошиёнаи дугоникро кафонданд. баъд аз ҳамон камтар вазъияташ муташаннид шуд дар ҳамон Олмонам ва продюсерам гуфт ки хай консерт ба ҳар ҳол мешаваду, лекин амнияташ сахттар мешавад. Полис омаду бисёр шуд, тафтишот буд унҷа, монам документҳои моро тафтиш кардан, бисёр омадан онҷа ки бошанд, чӣ бошанд, виза ҳама чиро. баъд аз сабт мо ба шаҳри Гиссен рафтем. Консерт дар ҳамон ҷо шуд. Рӯзи консерт мо ҳамеша даромадем бинем инҷои сарояндагон алоҳида буд, унҷа мо рафтем шиштем. Бо мо гурӯҳи Парен рафта буд. Гурӯҳи Парен бо мо рафта буд, як ҷое рафта будем. Ташкилкунандагон як ду кас бо мо буд, ба мо охрана дода буданд, муҳофизо бо мо будану пурсидам, гуфтанд чанд кас зала, барое ки зала дида натонистам. Дигар ҷо қити саҳна баромадан дар кор ки бини ҳамун зала. 7000 одам ҳаст гуфтанд. 7000 одам барои тамошо, барои хурсандӣ дар он ҷо ҳозир омаданд. 7000 одам. 7000 одам буд. соли 2007 шумо сурудеро иҷро кардед. Суруд бисёр суруди эҳсоснок буд бо номи Сояҳо маро шикастанд. Ин суруд ягон пайвастагӣ дорад бо зиндагии шахсии шумо? Барои сароянда ҳар як суруд ягон
пайвандие шояд дошта бошад ба зиндагӣ. Суруди фалсафӣ. Инро ҳанӯз вақте ки бо Фирӯз ҳамкориро бас кардем бо Фарзин ва ман бо роҳи худам рафтам ва гуфтам як альбоми Ҳабиб Ҳакимов, шахси он чизе ки ба ман маъқул аст, он тарона, он матнҳои ёдам аст як тарона дига буд. Аҷаб аҷаб нози ту. Ин аввалин таронае ки ман баъд аз Фарзин рафтан сабт карда будам. Аҷаб моли Даврон Раҳматзод аст. Аввалин суруд буд, мо онро сабт кардем бар ҳамкорӣ. Вақте ки ҳамин соли 2004-5 буд бо Фарзин корро бас кардам ва альбоми шахси худро ҳамчун Ҳабиб Ҳакимов пешниҳод кардам, альбомро Сояҳонон. Соли 2008 ба студияи Суруш онро ба фурӯш баровард. Ҳамин Сояҳо умуман Сояҳо матнашам бисёр нағз аст, оҳангашам худам карда будам. Оҳанги ман аст. Такмили мусиқияшро Шодравон Соҳибкиром Нозимов карда буд. Ҷояш ҷаннат шавад. Бисёр навозанда, такмилгари мусиқӣ бисёр хуб буд. Дар ҳамкорӣ бо якҷоя ҳамин сурудҳоро кардем ва ин суруд ҳам то ҳозир шунавандаи худашро дорад. Сояҳо бисёриҳо дар куҷои дар ягон маърака наравам, куҷое наравам, ҳамин сурудро бисёр пурсон мешуданд ки иҷро кунам. Суруди бисёр аламовар. Ҳар шахсе ки ин сурудро гӯш мекунад, дар он як чизи худро пайдо мекунад. Шояд як акси, як тасвир, як ҳолати зиндагии худро мебинад дар ҳамин суруд. Барои ҳар кас ҷолиб аст ин суруд. Яки соли 2008 альбоми шумо баромад ҳамчун Ҳабиб Ҳакимов. Соли 2012 шумо дар яке аз толорҳо чорабинии муаррифии альбоми наватонро баргузор карда будед. Дар ёдам аст ки дар ҳамон чорабинӣ бисёр нафарон иштирок карда буданд. Аз сарояндаҳо Орзу Исоев ҳам дар он ҷо буд, Фарзонаи Хуршед буд дар ёдам аст. Ин кадом альбом буд? ҳозир ман гап мезанам. Ҳанӯз баъд аз соли 2008 ки альбоми худро баровардам Сояҳо, баъд аз Сояҳо каме 1-2 сол боз дам гирифтаму баъд бо якҷоягӣ Фирӯз боз такмили мусиқӣ кардам. Такмили мусиқӣ. Ҳамчун Фарзин шартнома пули такмили мусиқиро медодаму вай суруд мекардем. Ҳамин суруди якумаш Сиёчашмак буд. Суруди афғонӣ моли Аҳмад Мурид буд. Моли Аҳмад Мурид аст. Суруди афғонӣ аст. Мо он камтор ремейк кардем ва бо такмили мусиқии ҳозира замон, бо битҳои нав онро такмили мусиқиашро карда сурудро бароварда бисёр нағз шуд ва гуфти шумо хит маъқули ҳамагон шуд. Махсусан дар ҳамон чорабиние ки муаррифии альбоми шумо шуда буд, гуфта будед ки шумо продюсери сарояндаи машҳури тоҷик Фарзонаи Хуршед ҳастед. Ҳозир чӣ гуна ҳолат аст ва ғайр аз Фарзона кадом озхонаро боз продюсерӣ мекардед ё ки карда истодаед? Продюсер бисёр ин баланд гуфта шудагӣ, бисёр продюсер шудан наметавонам. Барои продюсер шудан бисёр лаёқати баланд дар кор дар Тоҷикистон. Продюсер набудаму ҳамкорӣ доштам бо Фарзона. дар интихоби суруд ҳамон дар альбоме ки ҳамон вақт карда буд, камтар кӯмак карда будам бо Фарзона ҳамкорӣ. Як суруди маро ҳам хонда буд Фарзона. Ҳабиби дилат ҳастам, дилбари дилат пайвастам. Боро-бороро якҷоя ба Шабнам карда будам, кӯмак карда будам. Таронаи шумост? Не, таронаи ман нест, аз таронаи Элвердорадо. Яки шумо интихоб кардед? Интихоб карда будем ин таронаро якҷоя. Тамом. Фақат дӯстиву манами ҳамкорӣ буд. Продюсерӣ не, продюсерӣ кардагӣ не ман. Ман продюсер шуда наметавонам. Кӯмак кардед, ёрдам кардед? Кӯмак аст, кӯмаки дӯстона аст ин ҳамаш. чаро шумо вақтҳои охир зиёдтар дар дискоклубҳо консерт медиҳед? Дискотекаҳо шояд имтиёз дошта бошанд барои сарояндагоне ки сурудҳоям хеле мехонанд. Бароям даъват мекунам. Яки сурудҳое ки шумо мехонед, фикр мекунед ки барои дискоклубҳо бисёртар мувофиқ аст? Мумкин мувофиқ бошад. хай занг мезананд, ба ҷамоатҳо даъват мекунанд, меравем мо ҳам. Ай замон ба ғайр аз фаъолияти сарояндагӣ бо чӣ корҳо машғул ҳастед? Китобхонӣ. Китоб мехонед умуман вақтҳои худтон? Яки сарояндагӣ мекунед, китоб мехонед? Сарояндагӣ умуман ҳозир накарда истодам. Ҳамон чизе ҳаст, буду шуд. Ҳамон сурудое кардам,
суруд хеле бисёр дорам. фаҳмо агар Дар даъват архив. кардед мехонед дар онҷо рафта яъне ки эҷодоти нав ягон таронаи нав эҷодиёти нав кардани ҳастам ҳозир не камтар вақт лозим. Вақт Чақадар лозим вақт? ки мехоҳам як чизе нав кунам. албом Дар- мекунед боз албом ҳозир ҳеҷ кас намекунад. Албом кардан ин умуман невыгодно. хуш Барои ҳамон бештар сингл. фаҳмидам Сингл бароварда аз сингл бисёр фоида мерасад, барои ки синглро машҳур кардан, паҳн кардан осонтар аст. Давраҳои пеш осон буд, мана албом мекардӣ. як бор албом мекардӣ як сол ду сол метавонисти ки кор накунӣ Баъд- айни замон албомро сар метӣ ҳамашро гӯш мекунад баъди 3 моҳ дар кор нестӣ Барои ҳамон якка суруди якка сингл. фаҳмидам барояд хубтар аст. Вай то машҳур мешавад, то шунаванда бо ӯ шинос мешавад, каме вақт мегузарад, дар дили одамҳо, дар гӯши одамҳо мемонад вай суруд. Баъди вай бо дигар суруд. аммо мо имрӯз гуфта метавонем ки даромади асосии шумо асосан аз фаъолияти сарояндагӣ аст ҳозираш ба умуман даромад надорам. фақат аз фаъолияти сарояндагӣ ҳамин сарояндагӣ бошад, ҳаст, набошад. Ман асосан ҳуҷҷатҳоро тарҷума мекунам аз забони англисӣ ба русӣ, русӣ, тоҷикӣ. Бисёр ташкилотҳои хориҷӣ ҳастанд ки муроҷиат мекунанд ки ҳуҷҷатҳои бисёр варақ ҳаст, онҳоро во як чизи шавқовари дигар тамошо мезид ҳабиб акимов чанд забонро медонед шумо чанд забонро Тоҷикӣ, тоҷикӣ русӣ, русӣ узбекӣ, узбекӣ англисӣ, англисӣ каму беш франсавӣ. кам беш фаронсавӣ бо он забонҳое ки шумо гуфтед ҳам суҳбат мекунед ҳам менависед Озодона. Озод. озодона чӣ гуна ёд гирифтед ин чизҳоро дар давраи мактаб буд ё дар вақти таҳсил зеро ки масалан худи англисӣ фаронсавӣ русӣ ба пуррагӣ донистан навиштан грамматика суҳбат кардан душвор Сета маълумоти олӣ дорам. 3 маълумоти олӣ во кадом ихтисосҳо Якумаш забонҳои хориҷӣ, мутахассиси забони англисӣ ва франсавӣ, муаллим. Дуюмаш иқтисодчӣ, яъне иқтисодчии корхонаҳои калони саноатӣ. Сеюмаш менеҷмент администрейшн амрико. беҳтарин соли 2014 шумо дар яке аз мусоҳибаҳотон гуфта будед ки ба федератсияи русия мекӯчед шаҳрванди ин давлат шуда фаъолияти коротонро дар он ҷо давом медиҳед ҳозир бошад шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед дар русия дар тоҷикистон Ростӣ рафтам маъқул нашуд. рафтед маъқул нашуд Беҳад хунук. гирифтед шаҳрвандиро яъне ки не Не нагирифтам, отказ кардам. Хунук беҳтарин ҷо тоҷикистон беҳтарин ҷо ҳамин ватан. Биёед дар ҳамин ватан зиндагӣ кунед. яъне ки нафаре ки рафтан дидан маъқул нашуд Рафтам дидам хунук, ман сармо хӯрдам, гашта омадам. се беҳтарин сарояндаи мард ба фикри шумо дар тоҷикистон эҷодиёти Далер Назаровро дӯст дорам. хуш беҳтарин аст. Фаридуни Хуршед нағз мехонад. Хайриддини Шариф сарояндаи хуб аст. Ҳамаш хубанд. Сарояндаи ҷавонои мо сарояндаи аз се хуб. беҳтарин сарояндаи зан ба фикри шумо ҳабиб акимов Якум Шабнами Сурайё. Дуюм ба фикри ман Меҳрнигори Рустам. хуш Сеюм Зулайхо Маҳмадшоева. се тавсияи касбии шумо барое ки машҳур шаванд барое ин ки сурудҳои онҳоро гӯш кунанд ва пеш аз ҳама онҳоро дӯст доранд ва ҳаводору мухлис пайдо кунанд Якум одам бошед. Такаббуриро бурида партоед, канед. Такаббурӣ дар санъат бисёр пешпо медиҳад сарояндаро. Инсон дӯст бошед. Дуюм дар ҳар ҷо хатогии худро мушоҳида кунед. Агар худатон мушоҳида кардан натонед, ягон одами наздикро гӯед ки хатогии шуморо гӯяд ва ислоҳ кунед ки суруди ояндаи шумо ин хатогӣ нашавад дигар. Сеюм бисёр мусиқӣ гӯш кунанд. мусиқиҳои беҳтаринро гӯш кунанд, мусиқиҳои тамоми ҷаҳонро гӯш кунанд. Ман ҳатто мусиқиҳои халқи Африка, мардуми Африкаву мардуми Якутия тамоми мусиқиро меёбаму гӯш мекунам барои ҳаргунагӣ. Масалан, худатон сарояндаи дӯстдошта доред шумо? Сарояндаи дӯстдоштаам Мари Фредриксон, Пергесли, гурӯҳи Роксет. Фаҳмам. То ин ҷониб онҳоро гӯш мекунед? То ин ҷониб онҳоро гӯш мекунам. Фейсбук ё ин ки Инстаграм? барои ман бисёр наздик Фейсбук аст. Инстаграм ҳам хуб аст барои ҷавонон бисёртар, барои онҳое ки блогер ҳастанд, мана Вайнеро. Ман муроҷиат мекунам ба тамошобинони мо, мегӯям ки сарпарасти барномаи имшаб лайв ширкати Мегафон Тоҷикистон аст ва қайд кардан бо ман будааст ки дар тарофаи махсус ки ном дорад биё фаъол бош, ҳамагӣ бо маблағи 99 сомонӣ шумо ворид мешавед ба ҷони интернет. Ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ бепул, Фейсбук, Инстаграм, дигару дигар. Боз барои шумо 500 дақиқа дода мешавад барои дилхоҳ ширкатҳои мобилӣ занг задан, 500 SMS дода мешавад барои дилхоҳ ширкатҳои мобилӣ. Пеш аз ҳама қайд кардан мавҷуд аст ки
бар замми ҳамаи ин чизҳои бепул барои шумо боз 3 гигабайт иловагӣ додан шуд барои ворид шудан ба YouTube. Ман ташаккур мекунам барои шумо ки имрӯз омадед, вақти худро ҷудо кардед, таклифи моро рад накардед. Мо бисёр шод ҳастем ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. Суҳбати мо бисёр суҳбати самимӣ буд, суҳбати озод буд. Фикр мекунам ки ҳаводорони шумо, мухлисони шумо, нафароне ки бисёр мехостанд ки як мусоҳибаи мукаммали шуморо тамошо кунанд, барои худ ягон чизи хубу заруриро мегиранд дар бораи шумо, дар бораи тавсияҳои шумо, умуман дар бораи Ҳабиб Акимов, гурӯҳи Фарзин. Дар охир таманниёти шумо ба тамошобинони мо чӣ таманниёт доред барои тамошобинони мо? Ташаккур муборис барои барномаатон бачаҳои имшаб, барои шумо ҳама ташаккур. Таманниёти ман барои ҳаводорони барномаи имшаб зиндаву ҷовид, саломат бимонед. Ба ҳамаи шумо хушиҳои зиндагӣ, якдигарро дӯст доред, иззату ҳурмат кунед. Ташаккур зиёд. Ин буд барномаи имшаб лайв. Имрӯз дар меҳмонии мо буданд солисти гурӯҳи Фарзин Ҳабиб Акимов. Номаи сар ман Борис Усмонов. Во мехӯрем ҳафтаи оянда.